салон подписчикои муҳтарам, як дарси муҳим. Чиқаде ки дидест инами плитаи сенсорния. Як чира гуфтум, ногуфта намона. Ана як хело ҳами плито қади хона гарм мекунад. Ана ҳолате ки вақте дар торш ягон чи набоша ку ҳами кор кардан гиран, ана ҳами дарни ҳами плавид мекунад. Мақсад ҳамаи асбобое ки дар дарнишай схема, вентилятор, спирал ҳама месӯзад. Нигоҳ кунед бачаҳо. Ҳами соҳибаш ҳами хел варианта гуфт ки ма бе чиз без дар торш ягон чи намондум, истифода бурдум. Ана мақсад баъд камтар як бух хестак. Ана ки нигоҳ кунед. Ман мекушам. Шумо просто тамошо кунед ки ҳами чӣ вазъиятда гирифтор шудагиай. Ин ҳозир як ҷоя мебинед. Соҳибшам кам-кам видеоро тамошо мекунад, бохай ҳавайдам як чӣ мешавад. Ана ки нигоҳ кунед. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Диден? Ана дидед чӣ хелай? Ана ки инами ҳами ҳолатҳо метавонад дар шумо шава. Вақте ки анаи ина соҳибшам нигоҳ кунед, хай плата уже тамом кардагиай, вентилятор уже соф кардагиай, инаи спирал уже кандагиай. Уже ира метавонед уже партофта, мақсад айқафои чиз наҳоятаи дига мегиред. Ама қароҳай. Так что мисол ина бо диққат дарни ҳами плита. Хе уже овшдагиай никак. Ҳами чиза мақсад ба дигар касо фаҳмонем ки ҳами чиза истифода набаре. Ҳами кора накунед без дар торш ягон чи. Ана вақте ки дар торш мемонӣ, о мисол ови ки авқот кардани овш мекак то метаспа уже хела вақт мера. Вақте ки ҳами авқот ки пухт мисол чи ҷошда мекиши. А вақте бе авқот дар торш истифода мебаре, ҳамаи дарнам хеле меша. Уже намедоне ки ира кай киштан кор дарнаш чи хеле шидестай. Анан барои ҳавай